имрӯз 2 май дар шаҳри Душанбе конгресси 8-уми Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ баргузор шуд, ки дар он президенти Федератсияи байналмилалии футбол Ҷанни Инфантино, президенти Конфедератсияи футболи Осиё Шайх Салмон бин Иброҳим Ал-Халифа, роҳбарону вакилони федератсияҳои футболи Тоҷикистон, Эрон, Узбекистон, Туркманистон, Афғонистон, Қирғизистон, инчунин намояндагони Федератсияи байналмилалии футбол ва Конфедератсияи футболи Осиё ширкат намуданд. Дар оғоз котиби генералии Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ Улуғбек Каримзода аз натиҷаи фаъолияти босамари 4-солаи созмони мазкур ҳисобот дода. афзуд, ки дар ин муддат маҳз дар Тоҷикистон рӯйдоду навгониҳои футбол, хусусан миёни дастаҳои якачини наврасон, ҷавонон, бонувон ва футзалбозон ба амал омаданд, ки саҳифаҳои дурахшони футболи кишварро ҷилои дигар доданд. Дар давраи ҳисоботӣ 166 бозӣ дар доираи 18 мусобиқа, 11 мусобиқа миёни духтарон, 7 мусобиқа миёни писарон дар шаҳрҳои Душанбе, Тошканд ва Бишкек ташкил шуданд, ки такони ҷиддие барои омодагии дастаҳо ҷиҳати ширкат дар мусобиқаҳои қоравию ҷаҳонӣ гардиданд. Дар конгресс президент, 2 ноиби президент, узви кумитаи иҷроияи Конфедератсияи футболи Осиё, ки аз Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ намояндагӣ мекунад, инчунин як узви кумитаи иҷроияи Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ интихоб гардиданд. Тибқи моддаи 31 оинномаи созмон, дар конгресси 8-ум интихоботи роҳбарияти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ барои давраи 4-солаи нав аз соли 2023 то 2027 баргузор шуд. Президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ ягона номзад ба маснади президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ маҳсуб меёфт ва инро низ иштирокчиёни конгресс якдилона эътироф намуданд. ҳамин тавр президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Рустами Эмомалӣ дубора ба муддати 4 сол президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ интихоб шуд. муҳтарам Рустами Эмомалӣ пас аз интихоб шудан ба мақоми президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ ба роҳбарони федератсияҳои футболи аъзои КАФА барои боварӣ изҳори сипос карда, зикр намуданд, ки дар оянда ҳамкориҳоро дар самти рушди футболи минтақа густариш дода, барои пешрафти футбол ва дастовардҳои арзандаи футболи кишварҳои Осиёи Марказӣ имкониятҳои мусоидро фароҳам менамоем. тавре Рустами Эмомалӣ дар суханронии худ қайд намуданд, кишварҳои Осиёи Марказӣ тасмим доранд, ки мизбонии яке аз мусобиқоти бошукӯҳи марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё, ки солҳои 2031 ва 2035 баргузор мешаванд, ба уҳда гиранд. ҳамзамон пешниҳоди дигаре, ки аз ҷониби муҳтарам Рустами Эмомалӣ ироа гардид, ин ташкили фестивали байналмилалии Наврӯз дар 6 кишвари аъзои созмони КАФА маҳсуб меёбад. дар суханронии худ президенти Федератсияи байналмилалии футбол Ҷанни Инфантино ва раиси Конфедератсияи футболи Осиё Шайх Салмон бин Иброҳим Ал-Халифа Рустами Эмомалиро ба муносибати дубора ба мақоми президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ интихоб шуданаш табрик гуфта, ба ӯ дар рушди футбол дар минтақа комёбиҳо таманно карданд. Ҷанни Инфантино афзуд, ки иқдомҳои пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Федератсияи футболи Тоҷикистон ва ҳамзамон КАФА ҷиҳати рушди футбол дар минтақа шоистаи таҳсин буда, корҳои самарабахш дар ин самт роҳандозӣ шуда истоданд. Президенти Конфедератсияи футболи Осиё Шайх Салмон бин Иброҳим Ал-Халифа аз ташаббуси президенти КАФА Рустами Эмомалӣ ҷиҳати ирсоли аризаи муштараки кишварҳои Осиёи Марказӣ барои мизбонии қисми ниҳоии ҷоми Осиё пуштибонӣ кард. роҳбарони футболи ҷаҳонӣ ва осиёӣ ба кори КАФА, ки дар давраи пандемия барои дастаҳои мунтахаби минтақаи Осиёи Марказӣ даҳҳо мусобиқа доир намуд, баҳои баланд доданд. он мусобиқаҳоро марҳилаи хуби омодагии мунтахабҳо ба чемпионатҳои осиёӣ ва ҷаҳонӣ низ арзёбӣ карданд. дар ин замина роҳбарони ниҳодҳои идоракунандаи футболи ҷаҳонӣ ва осиёӣ илова намуданд, ки омодаанд бо сармоягузориҳои муштарак барои рушди инфрасохтори варзишӣ дар Тоҷикистон ва дар минтақа саҳмгузор бошанд. дар идомаи конгресс президенти Федератсияи футболи Туркманистон Арслан Айназаров ва президенти Федератсияи футболи Афғонистон Муҳаммад Юсуф Коргар ноибони президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ интихоб шуданд.
дабири кулли Федератсияи футболи Эрон Ҳидоят Нумбенӣ ба ҳайати нави Кумитаи иҷроияи КАФа ворид шуд ва ноиби раиси Иттиҳодияи футболи Қирғизистон Достонбек Конокбоев узви Кумитаи иҷроияи Конфедератсияи футболи Осиё аз Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ интихоб гардид. Бояд гуфт ки Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ моҳи июни соли 2014 таъсис ёфта ба яке аз 5 минтақаи Конфедератсияи футболи Осиё дохил мешавад. Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ федератсияҳои футболи 6 кишвар Афғонистон, Эрон, Қирғизистон, Тоҷикистон, Туркманистон ва Узбекистонро муттаҳид мекунад. Бо ҳамин конгресси 8-уми КАФа кори худро хотима дод.